Салом дуру даводорони варзиши рақами яки дунё майдон тиҷибоз дар алоқа аз топ-хабарҳои футболиро пешкаши шумо мекунад. Роналду дар финал мағлуб шуд ва ашхонашро доштан натавонист. Ана Анчелотти бошад, қарори аз Барса рафтани Хавиро дастгирӣ намуд. Бо ин ва дигар маълумотҳои ҷолиб аз олами футбол дар барномаи имрӯза шуморо ошно мекунем. Лайк мондан ва обуна шудан дар каналро фаромӯш накунед. Мо бошем, оғоз мекунем. Дӯстон, инак ниҳоят он рӯз фаро расид. Имшаб муҳимтарин бозии мавсим аст, финали Лигаи Чемпионҳо. Оё Реал метавонад 15-ум ҷоизаи худро ба даст орад, ё ин ки Марко Ройс пеш аз рафтан аз Боруссия ҷомро ба даст меорад? Ба ин савол аллакай имшаб ҷавоб пайдо хоҳем кард. Тамошои бозиро ҳамроҳ бо ягикс метавонед босам ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ бо ҳама воситаҳо, вале муҳимтар аз ҳама бонус акнун то 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди майдон. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Буҷаи трансфери Манчестер Юнайтед аз фурӯши бозингарон вобастагӣ калон дорад. Бозингароне ки дастаро тарк мекунанд кам нестанд, зеро Джим Редклифф бозсозиро ба нақша гирифтааст. Вале агар раваду касе дастаро тарк накунад, МЮ барои трансферо ҳамагӣ 45 миллион евро хоҳад дошт. Маблағи хелам кам бо дар назар дошти он ки МЮ бояд бо дигар грантҳои футболи Англия баробар гардад. Аммо маҳдудиятҳои ферплей молиявии девои сурхро мисле ки дар қафас нигоҳ доштанд. Аз ин хотир фурӯши бозингарон хело муҳим аст ва МЮ якчанд бозингарони қиматбао дорад ки мавсими гузаштаро дар иҷора паси сар карданд. Боруссия ният дорад Джейден Санчоро ба пуррагӣ бихарад. Дастҳои дигар ҳам пас аз ҳунарнамои ӯ дар сафи занбурҳо азми ба даст оварданашро доранд. Вале дар беҳтарин ҳолат МЮ аз фурӯши Санчо 50-60 миллион евро кор кардан метавонад. Мейсон Гринвуд дар Хетафе беҳтарин футболбози мавсим дар даста дониста шуд. Вале МЮ барои баргардонидани ӯ шитоб намекунад ва ҳамаш аз пушти саргузашти доғдори футболбоз. Аммо бахти МЮ хандид, зеро Диего Симеоне нақша дорад Гринвудро дар Атлетико бубинад. Мутаассифона Атлетико маблағи зиёд надорад, вале онҳо футболбозе доранд ки метавонанд бо Гринвуд иваз кунанд. Жоао Феликс натавонист боварии Барселонаро ба даст орад ва акнун эҳтимоли калон дорад ки Атлетико бо МЮ ӯро бо Гринвуд иваз мекунад. Гринвуд барои Атлетико варианти хуб аст, аммо саволи асосӣ ин аст ки оё Феликс ба МЮ дар кор аст ё ин ки не. Магар бо Феликс онҳо ба гуфти худашон бозсозӣ мекунанд, ин иваз хело шубҳовар аст ва ман бовар надорам ки роҳбарияти девои сурх ба он розӣ мешаванд. Гапу калоча атрофи аз вазифа рафтани Хави то ол яке аз мавзӯъҳои актуалӣ дар ҷомеаи футболӣ мебошад. Аз кор бартараф кардани Хави яке аз ҳодисаҳои ғайричашмдошти моҳи май буд, ки то ол мухлисони Барса онро таҳаммул карда наметавонад. Пас аз 2,5 соли фаъолият дар Барса дар давраи мушкили даста Хави арзандаи чунин хайру хуш набуд. Нашро хабар медиҳанд ки Лапорта Хавиро бо воситаи директорон аз кор барканор кардааст ва худаш аз вохӯрӣ бо сармурабби худдорӣ кардааст. Чизи дигар он аст ки оиди барканор кардани Хави як бозӣ пеш аз анҷоми мавсим хабар доданд. Ҳамчунин барои сармурабби маросими хайрухуш ташкил накарданд, ҳарчанд аз рӯи баъзе маълумотҳо худ ӯ аз ин чиз даст кашидааст. Дар мавриди аз кор рафтани Хави бисёр нафарони барҷаста аз олами футбол фикру андешаи худро баён намуданд, вале ҷолибтарин андеша албатта андешаи сармураббии дастаи рақиб аст. Сухан оиди Карло Анчелотти меравад. Ӯ натавонист ин рӯйдодро сатҳи назар кунад ва оидаш чунин гуфт: аз кор рафтани Хави ҳам барои худи ӯ ва ҳам барои Барселона хуб аст. вақте муносибати сармурабби бо даста бад аст, беҳтарин роҳ аз ҳам ҷудо шудан мебошад. Чунин ҳолат бо ман бисёр рух додааст дар Наполи, дар Бавария ва дар Челси, гуфт Анчелотти. Анчелотти дар ҳама ҳолатҳо Хавиро пуштибонӣ мекард ва ба қавле манфиатҳои ӯро ҳимоя менамуд. Дар ин ҳолат ҳам сармурабби Реал ғоибона дар бари Хави буд. Ин амали ӯ арзандаи офаринҳо аст. Дар финали ҷоми шоҳигарии Арабистони Саудӣ Ал-Наср ва Ал-Ҳилол бо ҳам дидор карданд. Саволи асосии бозӣ албатта ин буд ки оё Роналду метавонад аввалин ҷоизаи расмии худро дар Ал-Наср ба даст орад? Бозӣ барои Роналду ва ҳамдастҳояш чунон ки мехостанд оғоз нашуд. Ҳанӯз дар дақиқаи ҳафтум бо шарофати голи Митрович Ал-Ҳилол ба пеш баромад. Ана дар дақиқаи 56-ум бошад вазъи Ал-Наср босам бадтар шуд. Пас аз он ки дарвозабон Давид Оспина барои бозӣ кардан бо даст берун аз ҷаримагоҳ корти сурх гирифт. Бозӣ ба сӯи ҷоизаи навбати Ал-Ҳилол мерафт, аммо дар лаҳзаҳои вопасини рақобат се ҳодисаи бисёрам аҷиб рух доданд. Али Албулайҳӣ барои қоидавайронкунии дағал аз майдон ронда шуд. Пас аз он футболбози Ал-Наср Айман Яҳьё ҳисобро баробар кард ва голи ӯ медонед чӣ хел буд? Аз аут ба ӯ партофт карданд ва ӯ бо сар гол зад. Чунин голҳо дар футбол бисёрам нодир ҳастанд.
پس از چند دقیقه کلیدو کولیبالی نیز کارتی سرخ گرفته майдонро тарк намуд. Ҳамин тариқ дар вақти изофӣ дастаҳо 9-10 бозӣ карданд. Алҳилол 9 нафара, Алнаср бошад 10 нафара. Аммо ин бартариро ҳам Алнаср натавонист истифода кунад. Дар силсила зарбаҳои пеналти Алҳилол ғолиб омад. Пас аз як имкони дигари аз даст рафта барои ба даст овардани ҷоиза, Криштиану Роналду ашки чашми худро нигоҳ дошта наметавонист ва зор-зор гирья мекард. Мегӯянд ки Роналду барои пулгоркунӣ ба Арабистон рафтааст. Аммо ашки португалӣ нишон медиҳад ки барои ӯ на танҳо пул муҳим аст, ҳамчунин ҷоизаҳо ва натиҷаҳои даста низ. Бо ҳамин тамом, дӯстон, бо шумо буд канали Майдон Тиҷӣ ва ман Беҳруз Артиков. Хайр то барномаи дигар. Муваффақу пирӯз бошед.